Салом алейкум дӯстон, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Саломат ҳастед, хуб ҳастед, корбортон хуб аст. Имрӯз бошад сана 14 августи соли 2024 ва дар магазини Realfon мебинем ки нарх наво чӣ хелай. Бисёр бардор рости гап комментарий менависанд ки нархи магазинои шумо, телефонои шумо қиматай, тудаздай. Ҳозир ман нишон медиҳам нархи навои магазина дар анами сана. Ва агар ки шумо хоҳед ки нархи навои ҳаррӯзара, видеоро мумкин шумо баъди 1 моҳ дида бошед ёки баъди 2 моҳ дида бошед, нархи актуале нафаҳмида хоҳед дар телеграм канали Realfon Москва ки дар описание ҳастай ёки дар видеотон Realfon Москва гуфта дар телеграм пост кардем, бемалол шумо чикор мекунад Realfon компанияро телеграм каналаш мебурад ва ҳамҷо нархҳои ҳамаи телефонҳо мебинед. Баъзеатон видеое ки 1 моҳ пеш, 2 моҳ пеш, 3 моҳ пеш парзаи видеоро мебинед ки Samsung A15 ман дар оҷа 15000 гуфтагим да ва ҳам видеоро мебинед ки нархи магазини шумо қиматай. Просто иҷа мо ҳаракат кардем ки ба нархи арзон барои шуморо телефонҳоро ба савдо монем ба нархи дастар шуморо пешниҳод кунем, шумо видеои кӯҳнаро мебинед ва мебинед ки нарх навои магазини шумо қиматай. Ба ҳамин ҳисоб ҳозир бошад шумо як бор бинен, нарх наворо актуални дидан хоҳед дар телеграм бинед, баъд нависен хетеро. Як бор телеграм бинед, баъд нависен ки нарх наво чӣ қиматай ёки арзонай. Ина бардора бошад амона телефон гирифтасиан, ҳозир бошад ман шумо нишонтон метиҳам. Ина нигоҳ кунед. Имрӯз бошад бо гуфта мегзарам, сана бошад санаи 14 август соли 2024 видео гирифтасам. Samsung A05 нархш 9000, памяти 64 гигабайташ, A05 64 9000, A05s и дигар поколенияш, иш бошад нархш 11500 рубл, A15 бошад нархш чӣ десен 12000 рубл. Ина 12000 рубл ва е бошад 8/256 тагай. И 8/128 и 4/120 и 8/256 нархи 16500 рубл. A25 бошад 17500 рубл, 6/128 тагаш ва 8/256 тагаш бошад 20000 рубл. 35 бошад 8/128 24000 рубл, 8/128 24000 рубл, 256 тагаш тамом шуда ҳозир аждайна. Бардорез A54 бошад 27000 рубл ва A55 бошад 8/256 тагаш 31500 рубл. Шумо видеоро мебинед, дар вай видео ма 33000 рубл гуфтагим, 34000, 35000 гуфтагим ва видеоро ма 2 моҳ пеш, 3 моҳ пеш гирифтагим. Ба ҳамин ҳисоб ман нархи навои телефонҳо дар видео намегӯям ки ҳам як хетерон мебини видеоро ба гуфти худот, масалан як бор телеграма нархҳои нава надида медрои хетерта мекунӣ. Просто одам да алам мекунад да. Як бор нарх навора бин, конкретно бин, баъд навис. Просто там медрои тупа менависи. Ина дальше телефони Redmi ёки 7000 рубл, Redmi A7 любой расцветяш катина 7000 рубл. Itel A70 ҳаста, ина 8990 рубл. Redmi 12 ёки 11500 рубл, 13000. Ман мера 15000 гуфтагим дар видео. Ҳозир бошо нарх арзон шудаги буд, мо ира гирифта 13000. Ҳозир 2 рӯз пас ёки бо ин телефоно бо қимат меша, бо меки қимат шид. Ин нарх видео гуфтасам ки сана гирифтагим рӯзи 14 бардори азиз. Телефонои Realme, Oppo, ҳама ино мебинед. Note 50 7000 рубл, 64 памяташ. Oppo A58 12000 рубл, 6/128, 12000 рубл, 6/128. Realme S51 10000 рубл. Realme S65 13,5, Realme S65 13,5, Realme Poco S65 8/256 12500 рубл. Ман 6/128 12500 мефурӯхтам. Redmi 13C 12000 рубл, 8/128 тагаш. Note 13 ёкнем 15000 рубл. 15500, Note 12 бутаст, Note 13 бошад 15500. Redmi M6 Pro 20000 рубл, Note 13 Pro 21500. Хоб, Poco X6 Pro бошад 27000 рубл, X6 Pro 512 гигабайташ бошад 30000 рубл бардор азиз. Ин нархҳое ки ҳозир ман шумо нишон додам, ин нархҳо бошад дар санаи 14 дар магазини Realfon 14 моҳи августи соли 2024. Агар ки шумо дар ин телефонҳо ба ин нарх маъқул набошад, дар рақамҳои рӯи экрандаги муроҷиат кунед. Илтимос, як бор як чиз бинен, баъд нависен. Надониста ва надониста дар комментарий ҳархи гап нанависен. Барои ки як комментарий шуморо миллион та одам мехонад. Агар як комментарий шумо миллион та одам мисол мебинад ки нарх навои телефони шумо. Як бор будро амро аввал бин, баъд комментарийта навис. Хуб ва бардоре ки мисоли на телефони буҷет мепурсен, телефони чия иҷада Inoi A64 7000 рубл, Inoi Note 12 7500 рубл, Smart 7 7500 рубл, Note C Pro
18500 рубл бардор аз ин хел телефон бесправный заряд неюфтагӣ. Tecno Spark Go 7500 рубл. Tecno Spark Go любой расцветкаш хати. Tecno Spark 20S 9500 рубл. 20 худш 11500 рубл. 20 Pro Plus 18500 18990 рубл будаст. ва иҷа Tecno Camon Sierra юкнем бардор 16990 рубл. Power Neo 6 будаст. иҷа Honor бе Honor X5 Plus 9500 рубл. Poco Honor X6a 12000 рубл. Honor X8a 13000 рубл. Magic 5 Lite бошад 20000 рубл. X9a 20500 рубл. 12 Lite бошад 22000 рубл. Honor 200 Lite 22000 рубл ва Power 6 бошад 12 ба 256 агар бошад 24500 рубл. Бардори азиз, нарху навои ки телефонҳое ки ҳозир ман шумо нишон додам, ҳамаи бо як борга хотиратсонтон мекунем ки 14 да шудага, яъне рӯзи 14 моҳи августи соли 2024. ва ини падаркҳое ки шумо дар инҷа даболаи устол дестед, ини падаркҳо бошад ҳамаш барои шумоай ва касоне ки бисёр бо магазин мо телефон харидор мекунад, ҳам хеле падарка метиемаш. ва инҷа бошад планшетҳои нав омада будааст. ин планшет S24 бошад 8500 рубл, 8000 8500 рубл. Планшет 8000 8500 рубл, ин ной бошад 9000 рубл, ино нав омада, яъне поколенияи наванд. соатҳои дастиё ҳастанд инҷа барои истифода бурдатон метавонед ки бемавол омада соат бигиред. ва ин тараф доша албатта аксессуарҳо чиқадаст. ин аксессуарҳо тарафта витринаи бардор бошад телефон харидастиян, телефони Realme S51 харидастиян. во ин бардор мо бошад телефон харидорӣ кардааст, наушникам бо гирифтаст. на кани қоғаз дигариш надерни коробка ба авай гум накунад да гарантии талон печат кунад да авая санам наисе имрӯз санам нависондаги наистим да санам нависе на бардор мо бошад нависондан модель гирифтагишон инҷа нигоҳ кунед номер телефон серияи телефон и нои модель ва инҷа бошад бардоре ки озаркай омада иштирок кардагиан иними бардоро ҳамаш телефон харидагиан инҷа кама как метавад атак нормал инҷа 50 та омада озаркай телефон харидан дар байни 3-4 рӯз ина нигоҳ кунед ин 50 та зиёд инҷа да ана хеле бемавол омада шумо метавонед ки телефон харидорӣ карда мисол чӣ кунед ҳамхайр соҳиби розӣ гиришта аъзо шавед ва касоне ки мисол ай магазин мебиёд телефон харидорӣ мекунад ина авиакасса бемавол омада дар ин авиакассир муроҷиат мекунед билетҳо ба нархи дастрас шумода нависта метиҳад чотка ба нархи дастрас. дӯстони азиз ҳамхе чорум выходи метрои Бутырская мебуроед ва баъди ин чорум выход омадан то ҳамин китоб мехӯред ростаки торговый центр Зелёния инҷада ва тарафи торговый центр Зелёния раҳкӣ мешавед. ҳамин выход хади дохили торговый центр мешавед ва дохил кишонед ростаки магазини Realfon